савдои одамон дар ҷаҳон ҳамчун ҷинояти вазнин ва махсусан вазнии поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон эътироф шудааст. Гурӯҳу ташкилотҳои муташаккили ҷиноятӣ бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ ва дар ин замина роҳандозии ҳадафҳои ҷинояткорона ба савдои одамон даст зада, нафарони зиёдро асосан бо роҳи фиреб, ҳавасмандкунии молиявӣ, даромади пулӣ, ваъдаи пардохти музди маоши баланд дар давлатҳои хориҷӣ ба дом афтонда ҳадафҳои нопоки худро амалӣ менамоянд. ҷомеаи ҷаҳонӣ барои коҳиш додани савдои одамон, хусусан занону кӯдакон, барои баландбардоштани сатҳи иттилоотонии башарият оид ба оқибатҳои фалокатбори истисмори савдои одамон чораҳои зарурӣ меандешад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ин раванд истисно набуда ҳама гуна амалро, ки ба поймол шудани ҳуқуқу озодиҳои инсон оварда мерасонад, маҳкум менамояд, таъкид гардид дар семинари мазкур аз ҷониби иштирокдорон. мушовири вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар суханронии худ таъкид дошт, ки падидаи мазкур моро водор менамояд ба ҳам омада дар якҷоягӣ ба савдои одамон муқоимат намоем. баробари ин вобаста ба тақвият додани фаъолияти муфаттишон дар вақти тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ дар самти ҷиноятҳои алоқаманд ба савдои одамон ба иштирокчиёни семинар маълумотҳои зарурӣ пешниҳод карда шуд. шинос намудани ин категорияи кормандон бо талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, бо стандартҳои байналмилалӣ ки дар санадҳои ҳуқуқии байналмилалӣ пешбинӣ шудаанд, ҷиҳати дуруст баромондани фаъолият, ҷиҳати самаранок будани натиҷаҳои корӣ дар самти муқоимат ба савдои одамон мебошад. чунки савдои одамон дар тамоми ҷаҳон ҳамчун падидаи бадтарини поймол намудани ҳуқуқу озодиҳои инсон эътироф гардидааст ва ҳар як кишвар аз он ҷумла Тоҷикистон таҳти назорати ташкилотҳои байналмилалӣ қарор дорад, ки то кадом андоза кӯшишҳои ин ё он кишвар ҳукумат дуруст баромонда шудааст. қайд карда шуд, ки шаҳрвандонро дар дигар давлат корфармо бар зидди иродаи ӯ кор фармояд, яъне истисмор намояд, ин низ яке аз савдои одамон ба шумор меравад. ҷалби ноболиғон, маъюбон, пиронсолон ба талбандагӣ ва истифодаи қувваи онҳо гирифтани фоида як шакли дигари истисмори одамон ба шумор меравад. харидуфурӯши кӯдак, маҷбур намудан ба танфурӯшӣ, ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ низ ба савдои одамон марбут буда, нисбати ин амалҳо мутобиқи қонунҳои амалкунанда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. дар ҷараёни ҳамоиш дигар иштирокдорон сухан намуда оид ба қонунҳои амалкунанда маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. аз ҷумла профессори кафедраи ҳуқуқи ҷиноятӣ ва муқоимат ба коррупсияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон, сардори маркази муқоимат бо савдои одамони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии Фемида ва ҳамоҳангсози барномаи муқоимат ба савдои одамони созмони байналмилалии муҳоҷират зимни суханронии худ ҳама паҳлӯҳои мавзӯи мазкурро бо пешовардани мисолҳои воқеӣ фаҳмониданд. дар назар аст, ки чунин семинар дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ доир карда мешавад.